Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор ба шумо маслиҳат медиҳем ки ба канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед. Ҳамин гуна шумо якум шуда аз ҳама хабарҳои ҷаҳони ММА бохабар мешавед. А барои мо боша ин беҳтарин дастгирӣ мешавад. Обуна шуда лайкро зер карда бошен, пас биёед наворро оғоз мекунем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Майкл Биспинг гуфт ки агар баъди ду мағлубияти пайдарҳами худ Конор Макгрегор барои камарбанд бо Чарлз Оливейра муҳориба гузарона, пас дар ин кор худи мухлисони ММА гунаҳгоранд. Биёед суханҳои Биспингро гӯш мекунем. бисёри ҷанговарони топ 15 мегӯянд ки ин чӣ гап аст? Барои чӣ Конор Макгрегор дар навбат намеиста? Ва медонед чӣ? Ин муҳорибаҳо барои пуланд. Ин намоиши пулакӣ аст. Ин UFC аст. аз аввал ин кор чунин шудааст ки онҳо муҳорибаҳоеро ташкил мекунанд ки худи мо тамошобинон мехоҳем. муҳорибаҳоеро ки мо дидан мехоҳем UFC ҳамон муҳорибаҳоро ташкил мекунанд. барои ҳамин агар ба шумо маъқул набошад ки Конор ҳатто дар рейтинг нест ва пеш аз дигарон барои унвон муҳориба мегузарона, пас ӯро гунаҳгор накунед. Дана Вайтро гунаҳгор накунед. UFC-ро гунаҳгор накунед. худатонро гунаҳгор кунед, чунки дар ин кор пурра шумо ҷавобгарен, гуфтааст Биспинг. дӯстон, дар ҳақиқат ташкилот, савдогар, блогер, қариб ҳама кӯшиш мекунанд ки чизи мехостагии одамонро тайёр кунанд. барои ҳамин чизе ки тамошобино хоҳанд, UFC ҳамонро мекунад ва онҳоро гунаҳгор донистан дар кор нест, чунки онҳо хоҳиши мову шуморо иҷро мекунанд. шумо бо ин чиз розӣ ҳастен ё не? метонед фикротона нависен. 2 рӯз пеш ташкилоти UFC муҳорибаи Александр Волкановский ва Макс Холлоуэйро расман эълон карданд ва расо баъди як рӯзи эълони ин муҳориба чемпиони пешинаи UFC Макс Холлоуэй осеб гирифт ва аз ин муҳориба ки бояд рӯзи 5 март дар турнири UFC 272 баргузор мегардид даст кашид. акнун UFC барои чемпион Александр Волкановский рақиби нав кофта истоданд ва аллакай Генри Сехудо, корейский зомби ва Яир Родригес номзади худро пешниҳод карданд ва гуфтанд ки омодаанд ки ба ҷои Макс Холлоуэй ба ин муҳориба бароянд. аз рӯи охирон хабарҳо рақиби навбатии Александр Волкановский рӯзи 5 март корейский зомби мешавад ва ин муҳориба барои камарбанди вазни ним сабуки UFC хоҳад шуд. айни замон UFC ин муҳорибаро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо ба наздикӣ эълон хоҳанд кард. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук соҳиби ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки Фаридун Одилов барои ситораи калони ММА Русия шудан ҳама имкониятҳоро дорад. биёед суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. бисёри одамо ба Фаридун Одилов баҳои кам медиҳанд, аммо бовар кунед, то охири сол ӯ метавонад ки аз ҳама ситораи калони вазни миёна шавад. дар пеш ӯро муҳорибаи калон интизор аст, ҳимояи камарбанд зидди Александр Шлеменко ва агар Фаридун камарбанди худро ҳимоя карда тавонад, пас мо бо ташкилоти IMC Fight Night турнири якҷоя ташкил мекунем ки дар он Фаридун Одилов зидди Владимир Миниев муҳориба хоҳад гузаронд. Одилов барои ситораи ММА Русия шудан ҳамаи имкониятро дорад, гуфтааст Нурмагомедов. бале дӯстон, дар ҳақиқат ин муҳориба айни замон барои Фаридун Одилов аз ҳама муҳорибаи калон аст ва Шлеменко рақиби хеле машҳур ва хеле пуртаҷриба аст. ӯ чемпиони пешинаи Беллатор буд ва ӯ 74 муҳорибаи касбӣ дорад. як маротиба фикр кунед дӯстон, 74 муҳориба, 61 ғалаба ва танҳо 13 бохт. агар Фаридун ӯро шикаст диҳад, пас ҳаматарафа баҳои Фаридун баланд хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Фаридун Одилов ва Александр Шлеменко рӯзи 22 март баргузор хоҳад шуд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотона нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.